bedor karan dar kor خوب بموندگی فقط عقلش اشکمش تمام دیگه چی نی در اومد این دهشته خودی خلق قدری زبونش برستنش در کار خودی خلق به بیداری نباشد قدر شناسی نباشد همش بیکار گپ وزر همه فقط اشکمش میدود تمام چهار طرف میدود چهار طرف سر میزند فقط بروی اشکمش چخیل پوشم چخیل تویتیم دیگه چی نی رگریس شد رگریس حالی دوام دارد هیچ خیلی پروگرس نشده است مکتب نیست اونیورسیتت و فاکولتت گروپه توجیکی تشکیل میکنن وای تمام کرده که اومد گجو درس میتید مکتب نباشد وای برای کردیم برای نمایش برای همین یکم خود خلق بیدار کردن در خود مردم تاجیکی بخارا مثل مردم تاجیکی سمرقند متحد دوست طلب ناک به غیرت بودنش در کار من اقول سمرقند هست خیلی ما وقتی که اینستیتوت پداگوژی میخوندیم مکتب ها رفته پرکتیکا میگذاشتیم تجربه میگذاشتیم اونجا به درس میدادیم و مکتب ها بود بازر همون جای هایم مکتب های تنکره برآورده استودیم بازر سمرقند بیم نهایت وضعیت من سمرقنده نهایت حرمت میکردم که مردم سمرقنده از اینجا نسبتا مکتب های تاجیکیش فاکولتت های تاجیکی عمل میکرد از اونجا خونده دیگر ولایت ها میرفتن کار میکردن گازیت چوب میکردن به زبان تاجیکی من بخورا به بخورای شریف عمل میکرد اونا همیش باعث محلچگی ملتچگی تنگ شد حتی گپ زدن نیامد خودی منه چکو کرد گفتم که شما سال 2002 سال بود 2002 بود کمیسی اومد گفتم که شما نه ایش процессы да тоҷикча гапирдис бовар мекунед хизмати барҷастаи президентамон Шавкат Мирзоев ҳамин шуд ки бо президенти Тоҷикистон Имомалӣ Раҳмон дӯстӣ омаду рафт ва ҳамаи он чие ки барои ин ду миллат دوستی اینها ضرور بود و برقرار کرد این نهایت کاری کلان لیکن فقط با همین آمد و رفت کار بود نمی شود پیش از همه در بخارا باید مکتب ها گشوده شود مکتب های تاجیکی از اون جای ها کادرها بیایند کادرها مکتب ها رو با پای مانند فاکولتت های تاجیکی گشوده شود یک فقط زبان ادبیات تاجیک نی دیگر فاکولتت ها شعبه های تاجیکی داشتنش در کار که مکتب تامین کند اینستیتوت اونیورسیتت تامین کند و علاقه های بین دولت های تامین کند اگر همین کار نشود اگر اینا همش بیفایده میماند
дар амал иҷро шуданаш дар кор ҳар як меҳру муҳаббат, кор, рафту омад, санъат, адабиёт, шеърият. аз тоҷикҳо мегурезанд, гӯё ягон хавф ҳис мекунанд. забони модариятона то надонед, дигар забона аз худ карда наметонед. забони модариятона пурра аз худ кунед ки дигар забонҳо қадраш бараседу дигар забонҳо аз худ кардатонед. забон омӯзӣ аз домони модар сар мешуд. ҳаминаш ба шукр ки халқи тоҷикӣ мо забонашо гум намекунад. барибир забони хонагӣ бошадам забонашо гум намекунад. забони мо забони хонагӣ карданд. ана ҳамина гуфтан дар кор ки забоне ки асрҳои аср 7-8 аср пеш пайдо шудаги забона имрӯз омада O'zbekiston ба забони хонагӣ карданд. мефаҳмед? ин даҳшат, ин худи тюрма ҳабс ба гирифта мондагӣ бар ин ҳисоб мешуд. ҳабс ба гирифта мондагӣ забон аст. акнун агар нуқтаи назари замони ҳозира ба нигоҳ кунам, диедагар ҷаҳон забони англисӣ ба нигоҳ рафташ аст. ҷаҳон агар забони ӯзбекӣ ба ҳамичка нигоҳ намекунад, забони тоҷикӣ ба ҳамичка нигоҳ намекунад. чӣ қадар забонҳо мурд, чӣ қадар забонҳо мурд. лекин забони форс тоҷик аз ҷиҳати рӯи хат 16 забон дар ҷаҳон ҳисоб мешуд. миллат шоираш кади зинда. шоир ҳаст, миллат ҳаст. шоир нест, миллат нест. имрӯз пагу мо чашм пӯшонем, кӣ мебурод? миллат наемонад. ани ин даҳшат. шумо фикр мекунед ки якта шир ҳамто худаш мебурод ме. шоир барои ва якта шер медонед чӣ қадар меҳнат мекунад, чӣ қадар чиза мехонад, чӣ қадар хулоса мекунад. шер худаш намебурод. ино ҳамеш азоби ҷон, азоби дил, азоби рӯҳ. барои ҳамон баъзе рӯзҳо дастам ба гирифта наметонам, то ин ки яқтаек бо гаштару ҳам барқарор шавад. қувватам барқарор шуд, баъд бо мегирам. вай ҳазилкор не. лекин қадри ҳам ба ҳеч ки намерасад. ана ҳамин китоба, ана ҳамҷа магазин ба доб мондам. ман гуфтам инҷа ҳама тоҷик гап мезананд. кани якташа фурӯш гуфтам чанд пул багиран гирам. якташ дасташ ба нагирифт китоба. бовар мекунед ме ҳамта китоба гирифтондам. ин даҳшат, ин даҳшат. лекин телевизор ба тиянагар ино мехонам, мефаҳмам. ман мега ки мо шума дидем, шератона гӯш кардем. биби шоира, ин касан ин кас биби шоира. баъд ханда вакунам акун чӣ мегӯед ино баъд ки ҳамин гапа медонӣ, якта китобу гирифта хонда наметонем. ман дар ту бепул метиям ам китоба. ана халқ чӣ аҳвол шудаги ҳозир.
телевизор бутун ҳамая ой кард. Сотка ҳамая чӣ мегӯн? Ман якми? Ҳама додашда рафт. Барои ҳамин ҳозир барои ҳамин қинд ҳозир ин масъалаҳо ниҳоят базбин. Як даҳан ду даҳан гап кати халқа бедор карда наметонед. баъд як масъалаи дигар, ҳама давр замонбаам ҳамин хел будагӣ. Мехостагиш мехондагӣ эҷод мекардагӣ, намехостагиш мемондагӣ. лекин чӣ қадар дурни шаҳр ба шоиру ваё мӯл бошад, таъсирашам ҳаст. ана кун телевидение ба додан дигар задем. Пенсия гирифтан ба рафтем, як гала зан оштем, ана биби шоира омдан мегӯям. агар гӯям ки кадом шеърама хондетон, яктиш ҷавоб намедиҳад. лекин телевизора мебинад, а телевизор ҳамеш. аммо баръакс якта шеъри назар бакунем, ин шеъри кӣ будааст? ёбем китобаша хонем, вай кунем, ин хеле гапо нест ҳозир. чӣ мегӯед? ҳаёт ҳамин. дигари ҳеч карда намешавад, ҳеч кор карда намешавад. мана ин китобо хонед, ана баъд мана баёма ҳис мекунед. азобам ҳам ҳаст, роҳатам ҳам ҳаст. якта шеър хонамишон ба шумо ёш, якта шеъри ишқӣ мехонам. нолаи булбул шунидам, рози ту омад ба ёд. даст бурдам ба рубобам, рубобе навохтам. даст бурдам ба рубобам, сози ту омад ба ёд. ҷонамози ишқ кушодам, сажда бар ёдат кунам. сураи ихлос ба ҷои поси ту омад ба ёд. мекушодам ғунчавор, ҳар кас диҳад пайғомае. дар зимистон дастаҳои рози ту омад ба ёд. васфи ҳар ошиқ бихондам аз ҳазору як шабе. нақшаат комилтар аз анбози ту омад ба ёд. сад биҳишт ҳеҷ наздикояд, дил ба ту додан чӣ хуш. сояи тубои роҳатсози ту омад. чӣ самарқандигарӣ бо ин бухорӣ кардаӣ. бар сари гӯши дилам овози ту омад ба ёд. мешудӣ аз ман канортар, сӯи омадҳот равон. хайрбодӣ кардамӣ, парвози ту омад ба ёд. бин ки ишқи дерини мо ҳалқаи дил зад, гурехт. шукри толеи ман, ғамсози ту омад ба ёд. ин таъсири саидои насафӣ ба наистаги омад ба ёд гуфтаги ғазалаш аст. ҳамона таъсираш ба наистаги ман. ин ҳазил не бачем, ин кору ҳазил не. ҳамин хел баъзан монда мешӯм. ин дастуя ларзиданаша худаш намешӯд. акун гап таъриф ба не, гап ояш ба не. бал мегӯн, лекин шеър то шеър мешуд гуфтана. ширатон мебурод. аз ин кор не. ҳама мегӯн шеър навиштан ман бо бутун осон, як рӯз ба 10-15 менависам. ханда мекунам, гап намезанам. ҳакун вай бачагона шеър навистан вай
барибир ҳамон бачаҳо боям шеър менависед, мебинед ҳазили худаш намешед. ҳар як ҳам будеш аст, ҳар як шоира. ҳофизу бедилу ино ба бекамбудини вайки мо